дуздӣ аз хонаи ҳамсоя ҳолати ҷиноятиест, ки мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакент ба ноболиғи 15-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотии Суҷинаи шаҳри Панҷакент нисбат медиҳад. ҷинояти мазкур санаи 16 март дар асоси муроҷиати ҷабрида марди 63-сола сокини ҷамоати деҳоти Суҷина ба қайд гирифта шуд, ки шахсони номаълум 100 000 сомонии пасандози оилавиашро тасарруф карданд. дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ гиреҳ ҷинояти ноаён, ки ҳангоми дар хона ҳузур надоштани соҳибхона дар фосилаи соати 7:40 то 16:40 дақиқа содир шудааст, ошкор гардид. тавре баъди ошкор кардани ҷиноят милитсия маълум намудааст, гумонбаршудаи ноболиғ аз шароити мусоид, яъне набудани соҳибхона истифода бурда ғайриқонунӣ тавассути девори иҳотавӣ ворidi ҳавлӣ ва минбаъд бо роҳи кушодани тирезаи пешайвон вориди ҳуҷраи манзили истиқоматӣ гашта, баъди кофтуков аз дохили сандуқи миллӣ 100 000 сомонии пули нақдро тасарруф карда ба ҷабрдида зарари махсусан калон расонидааст. милитсия пулҳои тасарруфшударо ба андозаи 90 950 сомонӣ аз гумонбар рӯёнид. боқӣ монда 9050 сомонеро гумонбаршуда давоми 2 ҳафта то ошкор шудани ҷиноят ба эҳтиёҷоти шахсӣ истифода бурдааст. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.